ҳамидорон азиз, салом алайкум. имрӯз 26 июли соли 2025 қарор дорем дар ноҳияи Данғара дар яке аз боғҳое ки ман нишон додагӣ будам аллакай гелосҳои интенсивӣ гелос дар 2 метр якта шинонда шудагӣ аст. Гелоси нави скин аст. Ин гелосҳо баландтар буданд. Мо имсол мо 2 моҳ пеш омада тавсия додем ки ҳатман буранд ки гелос ба шакли рояш безеб мешавад ва буридан ва бинед чӣ хел нашунамои хурб кардааст. Ва ин 4таги 5таги навда дошт, ин аллакай 12-16таги навда кардааст ва баҳор бо мобайни иро мо тоза мекунем. Баҳор мобайнаш тоза мекунем ва гирдо ба гирд нукашо бо мебурем ва ин ба таври гиҷибӣ баланд мешавад. Имсол худо хоҳад ин гелосҳо мебандад, чунки манам ин поён ҳамаш гулхона аст. Ҳамаш гулхона шудагӣ, ҳамаш гулхона аст. Мебандад худо хоҳад ин гелосҳо. Ин гелосҳо ба таври лабораторӣ дар Узбекистон истеҳсол шудагӣ буданд. Акай Собирҷон овардагӣ. Акай Собирҷон ака, мана навора тамошо кунед, агар мана ин гелосҳои шумо равон кардагӣ, шинондагӣ, овардагӣ. Якҷон ташаккур ба шумо. Худо хоҳад ин гелосҳо баъд аз 2 сол тонна тонна ин боғ гелос метиҳад. Ҳамдиёрон азиз, мана бинед оби қатрагӣ рафтагӣ. Мобайн 4 метр кушодаи байни қатор. Байни дарахтҳо мегӯям ба шумо чанд қадр. 1, 2, 3 метр. 4 ба 3 шинондагӣ. 2 не 3. Ман инаш нагирифтагӣ будааст. ҷояш ба анамо олучаи VCL гирифтагӣ. Так пайвандаш буромадааст. Ино дар так пайванди VCL пайванд кардагӣ, VCL 2 пайванд шудагӣ ва VCL 2 яке аз беҳтарин так пайвандҳо мебошад. Худо хоҳад аз ин так пайванди VCL ман ёд гирифта истодам решакунониашро. Худо хоҳад дар оянда мо дар Тоҷикистон аз ҳамин так пайванд бисёр карда боғҳои гелоси Тоҷикистонро так пайвандашро ҳамашро аз VCL мекунем, чунки VCL ба хушкӣ тобовар аст, ба серобӣ тобовар аст, ба хунукӣ тобовар аст. Дар ҳама маврид бисёр мувофиқи мақсад аст. Ана ҳамдиёрон азиз, ин аст боғи интенсивии гелос ва он тараф меравем боғи нок. Нокҳое ки аз ман харидорӣ шудагӣ буд. Озир мерем тамошо мекунем чӣ хел шудааст ноки DVG ва дигар нокҳо. Ана ҳамдиёрон азиз, VCL-аш ана ҳамин олуча барин ва ёш гелос. Агар ҳамин навори ман ба шумо ягон маъқул шудагӣ бошад, ягон лайк монед, ягон суханҳои нек нависед дар ҳаққи ин боғдор. Худои таоло ин боғро обод кунад, соҳибаш хурсанд шавад, Тоҷикистони мо обод шавад. Бачаҳако, ватанро бояд мо дӯст дорем, ана хел обод кунем, на ин ки ғашт кунему ватанро мо ганда кунем. Не, ватан мӯъҷизаи беҳтарин аст барои инсон. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. мана ҳамхел боғдориҳои замонавӣ кунед, боғдории интенсивӣ кунед ки интенсивӣ бисёр медиҳад ҳосилро. дар паноҳи худо бошед. Такрор мекунам, обуна шавед, лайк монед, ягон гап нависед.